Ба канали Колхозобод ТВ. Дар шаҳри Иву бозори шабона худо хоҳад нишон дода мерем, тамошо кунед. Акод инҷа нархҳо арзон несту, лекин халқ одамо бисёр мебиёяд. Бозори шабона фақат дар ин ҷо шаб кор мекунад, рӯзона нест. Эфир ва пока ҳозираш ва ҳеҷ ка нест ку. Мужской, женской. 怎么了也不是很大。那寸步难行。 Хеле шока мушока ҳама чӣ мефурӯшанд. 看一下无货跑量哦，挑选一滚下。沙。 Инҷа шокаи занона. Салому алайкум, хушомадед, дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо прямой эфир кардем аз шаҳри Иву. 我们转弯了， Барои 妈妈在 шумо 这里面。 бозори шабонаро нишон медиҳем. Инҷа фақат шабона савдо мешавад. Нархҳо ин қадар арзон несту, нормальный. Салому алайкум, дӯстони азиз. Салому алайкум, ваалайкум ассалом, азизҷон. Салому алайкум, ваалайкум ассалом. Хуш омадед, дӯстони азиз. Якта якта лайкҳоро подписала фаромӯш накунед. Шаҳри Ивуда як бозори шабона ҳаст, фақат шабона бозор мешавад, рӯзона не. Халқ мебирояд тамошо, мақсад чизоро харид мекунад, ҳамхи меравад. Инаи 100 юан пули 150 сомони худамо мешавад. Салому алайкум, ваалайкум ассалом, ҳоҷи Акбар, хуш омадед, дӯстони азиз. Ин шаморо тамошо кунед. Шам инҷа духои граммакӣ, 10 миллиграммо. 一下香味，闻一下味道，香水香薰看一下了。他如果有一个牛奶卡家的人也是。 Так, хеле сози хуби, братишка, ном да медонам. 试下香味。 Додани додари Алишер. О, бале, ака. Салому алайкум аз Ҷинику. Ваалайкум ассалом. Сафарингиз бехатар bo'lsin. Омин, раҳмат, раҳмат, саломат bo'linglar. Раҳмати калон. Инҷа кун чизои женский, мужской аралаш мефурӯшад. Аралаш. Инҷа нуқра, сага бинед. Май сага гӯшаша кадомаш ҷиқид. Инҷа соатҳо. Салому алайкум, дӯстони азиз, якта якта лайкҳоро фаромӯш накунед. Соатҳоро тамошо кунед, соатҳо. Money. Hello, money. Money, money. Аҳа. 35 юан. 35 юан. 100 юанаш 150 сомони мо мешавад. 我背后有你，你那个啥，你下来 Так, 走。 Xitoyga tomoshaga bordingizmi, aka? Ishlaringizga omad. Ha, rahmat. Shu aylanib keldik, bir aylanib tomosha qilib ishlarni. Инҷа футболко 35 юан. Тамошо кунед. Сеташ 100 юан, сеташ 150 сомон. Ина 50 сомонӣ, дӯстони азиз. Аҷоибот. Якта якта лайкҳоро фаромӯш накунед, ишингизга омад, раҳмат, саломат бошед. Раҳмат, раҳмат, саломат bo'linglar. Ина пӯшока барои кӯдакҳо. 80 юан, 150 юан. 我我不然 Хеле. 我那个啥，我自己把那个水。 Бози барои шумо чизои антиквар, антиквар чизоро нишон медиҳем, тамошо кунед. Беҳтарин ҳастанд. Салому алайкум, брат. Виза қатӣ рафти Хитой? Бале, бале, виза қатӣ. Ака, пӯшока арзон ай? Ке ҷои арзонашам аст, қиматшам аст. Ака, мо ҳозир иҷо омадагем, ё ҳамкун харида фурӯшанд, ё. Ё ҷои оптом нест. Сумкачо женский. Аҷоиб сумкаҳо ҳастанд. Ассортимент бисёр, лекин. Хеле. Ассортимент бисёр да, бисёр. Ҳаво гарм, яхелош футболкошана кашида партотаги бачаҳо. Так, чӣ хела созай? Ҳай, мешава, нормально, биздан арзон. Ҳа, акун инҷа хеле арзон. 对呀，真的呀。 Инҷа ина повербанко, телефоно, чехол пихол алиш мекунанд, шиша мезананд, бозичо. Акун нархоша бисёраша гуфта наметонем. Мақсад, ино донака мефурӯшанд, оптом мефурӯшанд. Ора, ҳамун ҳай арза нишон дода мерем. Инҷа ина игрушка чанд сом гирифтем? Визер ака, 1300 сомонда 2 рӯз зада гирифтем, срочный ш. Инҷа бозичо ҳар хел будааст: 29 юан, 100 юан. Hello. Окей. Ина, ина бозичоро мепартои худа табо гашта меоя. Ҳозир якташа месанҷа, тамошо куне. Ина, ҳозир мепартоя, тамошо куне. Мепартоя, худаша меоя обратно. 25 юан, чанд юан? 20 юана, где-то 30 сомон, 35 сомон ом бозича. Инҷа футболка чорташ 100 сомон. Ман хиёлам ҳам хел бошада, ба хиёлам. Женский, мужской аралаш. Чанд сумай виза? Хайр, бу Xitoy, Иу shahri. Bilet samolyot necha so'm? Har xil endi, reysingizga bog'liq, necha kundan keyin olasiz, qanaqa olasiz, reysga bog'liq. Murad, magazin kushidagi ягон канал ҳастай, заказ кунем? WhatsApp мона гиред, заказ кунед, худо хоҳад, иншоалло, равон мекунем, ки ба чӣ дар кор. 908 55 74 96, иншоалло, заказ кунед, чиз дар кор бошад, равон мекунем, худо хоҳад. Aynan nima olib biznes qilsa bo'ladi? Hozir bizneslarni ko'rsatamiz sizlarga. Так, дар бораи кор маълумот медиҳем. Инҷа омадан, кор омадан лозим нест. Агар ягон магазин дошта бошед, маҳсулотона ёфта бурда фурӯшед, беҳтар. Инҷа стройка, хеле чиз, халқи худомо стройка намегирам, ба хиёлам. Ин фақат барои савдо омада чизотро баред, мешавад. Номершонам мемонем, хоҳам гирем ё як видео мекардем барои виза гире, ай куҷо гирем ба барои боварӣ, брат. Qayер билет, виза чанд шид, брат? Siz qanchaga oldingiz biletni? 1950 somonga oldik Xo'janddan. Jiyansozi, худо ба шукр, ҳама шумо назат инҷа саломатӣ хуб. Инҷа акун ба хӯем чизои нуқрагӣ, духтаро. Хеле сукуткучаҳо лав задааст. Якта якта лайкҳоро занем, мардони азиз, 90 одам тамошо дора. Худат камерачӣ? Не, мо камерачӣ нестем, ака. Ам хеле. Инҷа зажигалка тамошо кунем. Пистолетный зажигалка. Барои сигарет мекашидагиё, ино ҳамашон зажигалка. Узакова Шоира, qayer bu? Xitoy bu, Xitoy, Iu shahri. Iu shahri kechki bozor deydi bu yoqda. Xalqi chiqib o'zlariga kiyim kechak nima bo'lsa olishadi, ovqat vaqat yeyishadi. Shunaqa. Siz qanchaga oldingiz biletni? Умед Бобоев, салому алейкум, брат, бародар. Агар вақт шавад, чизҳои кишоварзӣ съёмка кунед ва нархаш. Ҳаракат мекунем. Уктам, Уктам тағобача или ҳамсиф. Брат, як маслиҳат медодӣ, ай куҷо гирем виза ба боварӣ? Иншоалло, бачаҳо шиносо ҳастанд. Повербанк чанд сума? Аки, ватш ба нигоҳ карда, ҳар хела ин игрушка бинем, барои калид палид ягон чи кашол кардан. Ранги чуҷо бур рехтааст. Мани, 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 мани. Чия? Чорташ 10 сомон мега, чи бало, ёки сеташ 10 юан. Хулас, ҳам хеле. Ана, мардон, аз ине тамошо кунеда, ине барои аквариум дорад ку, моҳичо зинда. Моҳичои зинда, инҷа самбақҳои зинда тамошо кунем. Самбақача барои аквариум. Номерта дар коммент нависед. Салому 就 алайкум. 拿镜子逗它的话，它尾巴就会180。 Ма қори шинохтӣ, Олимбек Тулай. 两个35。 Ака, қори Қурғонтепа. 泰国斗鱼。 Ина моҳичора бинем, банкачо мондагӣ. Ино барои аквариум. Моҳичо вообще аҷоиб буд. Ино живой. Хеле искусственный нест. Қати ҳамин аквариумш қати мефурӯша. Антикварный. Аҷоибот. Ҳама дузурш инаи самбақа. 15 сомон дона. Тамошо кунед. 39一罐。 What's your money? What's your money? 啊， А, 这样。 What's your money? 啊， Money? 听元，在这 10 里 yuan? Yes。 А, ба фикрам 10 这 юан 个是 песа. eight one eight。 О, ина бинед. 看一下泰国斗鱼， самбақаи 可以看有没有喜 зинда. 欢的？ Барои аквариум. Ин аквариум хӯрдан не. Оли ҷои хӯрданашам нишон метам. Иштотона қапида бестем. Оли парашам мезгарем. Ҳам хеле. Хулас, ҷа женский, мужской аралаш мефурӯшам. Дӯстони азиз, яктакта лайкҳоро фуромӯш накунед, подписаться, тамошо кунед. Чапаевгӣ қорӣ. Аҳа, Калхозобод. Гагарин, салом алейкум, ассалом. Супер, ака, номери WhatsApp навис. 208 55 74 96. Ютуб да будроен, обложкаша нависта мондагим рақамона. Мона будро тамошо кунед мешавад. Инҷа игрушко лав задагӣ. Ҳаво гарма, ё футболкошона баъдан мекунам партая. Як магазиншам нишон мутама. Тамошо кунед, хурду хӯрокшона. Тарбуз, парбуз, харбуза, ангур, пангур, ҳама чизошон ҳаст. Мотоцикл, брат, бозор кунед. Ина мотоцикл, ина мотоциклро тамошо кунед. Ранги мошин бори, стоянкошон пур лав задаги, инро тамошо кунед. Ҳар якташ яктаи скутер қадар омадагӣ лав задааст. Ина ангурра бинед, ангурра. Ангурра бинед, ранги вай пластмасс бори. What's the money? Ҳафту ҳашт будааст. Қариб 8 юан. Где-то 15 сомонми, 10 сомон мумкин да? Нӯҳ ҳашт юан. Ин мандарин. Ина шафтолу будааст. Хулас, дӯстони азиз, нархоша кун бисёрша намепурсем, ҳам хел нишон додаг аз харбузоро бинед, чӣ хел упаковка кардагӣ. Инҷа тарбузоро брида брида мефурӯшанд. Hello. Ина лимон. Лимонро бинед. Лимон ранги мандарин бора, чӣ хела инеш апельсин ба хиёлам. Ин дарунша бинед, чӣ хела дарунаш. Шумо да бегаҳ шуд, ака. Мо да соати 21:14 шид, ай хуфтан гузашт. Нокора бинед, чӣ хел упаковка кардагӣ. Но, инаи кӣ медона номша, бинависа? 150 куб. Часпидост, ака. Акун интернет суз кам-кам мечаспа. Ира номша кӣ медона? Хуб бинависа ку. Баъд ина ира номша кӣ медона? Ранги вай чӣ бори ку, ёжик аст. Ҳам хеле бори. Ям мева будааст. Ина ира бинед. Ҳар як чизо ҳаст. Ира бинед, анора бинед, донаша чӣ хел бароварда мондаи қутчаба. Анор. Так, бина, салом гу. Синчинпа, салом, гап нест. Бита хай. Чӣ хел бухелем ҳамо хитой, ака. Ака, ба пеш. Акун магазинои уйғуро мо медроем. Хурдан мегирем, чизе дар кор бошад. Помидорро бинем, помидор ранги ангурай. Помидорро тамошо кунед. Майда майдача. Ака, ба пеш, раҳмат, саломат бошед. Ира бинед, ин қутчаба. Вай ранги пластмасс борида. Инҷа ба ина хурмо будааст, хурмо, хурмо, ангурро сортоша набинед, ангур, себ. Ангура бинед, ҳамин пеши мошина кашо карда мемона ку, ҳам хеле ангура, ранги пластмассворӣ. Инҷа себ, ина анҷир упаковка кардаги шурӯъ. Мана инҷа ахёлам беҳияи ёки шафтолу, шафтолу. Ина ира нишон нададем. Ира кӣ медона номаш чӣ боша? Ира ахёлам ранги нокворӣ калона. Не, шафтолуи чияи? Азизаи пеши мактаби як ҳамсинфтай, мактаби як. А, шинохтам, шинохтам. Шит, шит, бозорда савдо мекунад. Ит ангура бинед, э ранги вай ғуруқ мепазаку, зардолу ҳам хеле. Ана лимон, упаковка кардаги лимон. Хулас, ҳама маҳсулото ҳаст, мевачева, аҷоибот. Ана шумо бо ҳозир як чиза нишон метем, шумо тамошо кунед да. Инҷа ужун пужун мекунанд, гӯё ки столовой. Бачаҳо, часпидеста, начаспидеста, чӣ шидеста, як комментарияда нависта монед. Бачаҳо, бо иштои том иштоотона қапида бестен. Ҳозир шумода як нишон дода гузашта мерам, тамом, дига дигар нишон наметам. Инаи столовой худшонай. Ака, биринчи регар плюс чанд сум? Биринчи регар ширини ангурош дурустай мумкинми? Манго ака, чӣ хел бирем Хитой, чанд қад расход мешавад? Акун расход хела меравад. Дӯстони азиз, як нишон дода гузашта мерам. 一个放十个，一个不要放。 Шинохтаги одам шинохт, фаҳмидаги одам фаҳмид. Чиай? 啊，42块。 Ина ила шинохтен, чиай? 微辣还是中辣？美女。 Манга. 支付宝到账六 Ина ила 元 ки。 做 медонад 个 чиай? 芥末呢？出来一 Чи 点。 интересно эҷа? Инаиша ки медонад чиай? Донистагито якта якта комментарияда нависед. 生菜要不要？ А, як чиза интересный нишон метам шумода. Акун вай авқоторо монед. Ҳозир як интересный чизаро нишон метам, тамошо кунед. Инаи художникай, тамошо кунед. Ҳамин суратҳоро ҳамаша худаш кашидагиай. Духтарак истодааст, ранги мультик вори кашида метаҳад сурататона. 不着急。来，我们下次再来。 Салом, ай тахта бозори Калхозобод, ака Хуршед. Салому алайкум, состинҷен. Ҳунар ТВ ҳамаш ҳашарот, рост мегӯй. Ҳозир як одама нишон метам, тамошо кунед, чӣ хел прикольно кашида мондааст. Hello, инаи мистер Бин, инаи президентош. Инҷа президент Путин, инҷа Обама буд, ина Обама омада буд. Куҷо шид Обама? Барак Обама. Хулас, вай сурати Барак Обамаро бурдай. Дина амҷа буд. Хулас, ҳам хеле художник. Нигоҳ кунед, мекашад, сразу ҷош ба хушур карда метиҳад, мегире, мере. 就故意画成这样好看，萌一些，萌一些。 Ина, ина тайёр шид. Ина ҳозир нигоҳ кунед, чанд минута сразу мекаша. 这样做就没事了。 Ина коғаз дора, рафт, короче. Ҳозир ҳамида мекаша. Ака, ҳамаи серим гишна нестем. Саволда ҷавоб бите, чӣ хел бирем, чанд сум расход? Ака, ҳар хела, ҳар хела. Духтара кашид. Мақсад, виза мегирен, срочный визатон қиматтар, арзонтар виза бигирен, як ҳафта да буроварда метавад. 500 сом, 600 сомонда визатонро як ҳафтада бароварда метавонед, як моҳа. Хулас, инҷа ҳамин ҷой художника. Инҷа ине духтарора дастошона лак паку чумчи бало мекунад. Хеле оҷа як чизи интересный буд. Ҳозир нишон медиҳем. Салом аз бозори кӯҳна. Ва алайкум ассалом. Созат инҷа, саломатӣ хуб. Лайкора фаромӯш накунед. Поделиться, поделиться ра фаромӯш накунед. Чота дастгиритон суст, дӯстони азиз. Саре, саре. Чота дастгиритон суст. Дастгирӣ нағз нағз карда бесен, худо хоҳад, видеои нағз нағз барои шумо тақдим мекунем. Аз шумо фақат ҳамин лайк, подписка, комментария. Дига аз шумо дига ягон чи лозим нест. Ахило лайк, подписка меҷиқем, ин фалон сум миллион кор мекуна, мега як дирам намета ютуб, инстаграм, тикток. Акун вақте ки лайк, подписка ра ҷиқиден, ҳамин видео барои паҳм шуданда ёрдам мета, бисёр одамо бинад. Тамом. Хеле дӯстони азиз. Инҷа акун ҳамин телефон, телефон ҳамун чиқолош, повербанко. 系收款70元。 Ҳам хеле. Салому алайкум, бачаи танҳо. Ва алайкум ассалом. Салом ай узун Калхозобод. Ва алайкум ассалом. Ина дрончо, бозичо, вертолёт. Игрушка. Ҳам хеле. Инҷа игрушка, солдатча, палдатча хеле мультико. Дасташ ғалти дастко. Калхозобод 01. Ого, салому алайкум, алайкум ассалом. Мен Хитой документи мепурсад. Не, инҷа ягон мен не. Кӯча ба бемалол гаштан мегирем. Ягон ҳамин омадем, як ҳафта шидасе қариб, ягон мен пента надидем, худо ба шукр. Ментам намегарда баъд. Менто нест кӯча ба. Ҳамин вақте ки аз самолёт фуромадем, мисол, ай граница гузаштем, мепурсанд куҷо рафтед, пеши ки рафтед, чӣ омадӣ? Савол ҷавоб мекунанд, тамом, дига рафтан мегирем. Хулас, пули Хитой 100 юанаш 150 сомони худ мешавад, аз Тоҷикистон 3 соат пеш дай. Ҳозир мода соат 9:24 шудагӣ, 3 соат фарқ мекунад. Ина бардон аз як бизнесчаи дига тамошо кунем. Сумкачаи оддира гирифта, болошта ягон суратонро кашида мета, мегирем, меерем. Ина тамошо кунем, акун барои художник бошад беҳтар инсон. Ку нархи ягон чира пурс, брат. Салому алайкум, алайкум раҳматуллоҳу баракатуҳу. Акун ин сумкачаҳо вобаста размери калон ба майда ба. Хеле. Hello? Хеле. 还有颜色，颜色没？ Мисол, ма шортико 这个颜色有， 70 сом, 80 сомона пули худамон ба. 这个了，那个格了， Мисол да, дона бинам хе мефурӯшанд. 这是。 Ана кун ҳозир бо як ҷой авқотошона барем, шуморо авқотошона бинед. Инҷа сар шудагӣ чумчи бало. Акун ба ҳаматон боиштои тамом намегему, просто як интересный да, хай акун мисол кас медонаду. Хеле. Инҷа компот, пампот. Инҷа шашликчо намедонам шашликҳои ай чӣ тайёр шудасан ё. Хулас, дӯстони азиз, авқотоша нишон тем ё нишон натем, комментар бинависем ку. Бозори Корвон ай уҷа арзон ай. О, хеле арзон инҷа. Инаи чизои безеб безебо. Хулас, короче, дӯстони азиз, инҷаш дига дар кор нест. Лучше намерем унҷа. Чизои бета бета бай. Уқа не интересный. Рафтан лозим нест уҷа. Буш ҳам ха безебай. Лучше бо ягон дига чиз тамошо мекунем. Ҳозир барои шумо як идею нав нав нишон метиҳем, худо хоҳад, бардони азиз. Ягон кор кунед, мешавад, худо хоҳад. Интернет начаспидеста интернет. Салому алайкум, алайкум ассалом. Худат чу хурдеста? Не, не, брат. Мо хеле ҷо намекунем. Вай, салавои уйғуро аст. Навистагиш маълум, одамошон ситорошон гарм ай, мақсад мешиноси ки уйғуро ай. Хайшон бемалол суҳбат карда мегирем. Узбекиро бемалол медонад. Ҳам хеле. Авқотошон нормальный, як майда шашликаш 15 сомони худмонай. Ҳам хеле. Боз як чизои интересный интересный будам ҷода. Барои шумо нишон дода. Инҷа сувенирчиҳо. Инҷа чӣ бошад? Шамотияк. Ине заколкошона барои духтаро заколка ҳам пушти мӯйсар мемонад. Шонаора бине. Ҳед ана. Каллаи чӣ будӣ? Қай. Лида шамшер тамахилум корчай. Хеле. Не чормағз бинен. Чӣ хеле чормағз. И барои ягон калет палет кашол кардан ба хиёлам. Ҷои техника бура Димитров. Ҷои техника ҳага и шабона ҳам хеле мелчовка. Хурду хӯроку шока мушока духи пухи соат барои духтаро гӯшвор пушвор чала пала ҳам хеле чизо. Ина коврик барои компютера. Барои компютер. Биё бача мефурӯшам мерам мега. Хеле. Инҷа ҷои детскиёш будааст. Бозӣ мекунанд, гулакҳоро мондагӣ ба хиёлам худтон ягон чи медурорем. Сум мегирем ки просто ҳам хеле. Инҷа чанд дона будорем, какой-то сум мегирем. Ира бин ягон таш намедурое. Хай як бо обновить мекунем. Инҷа ба инаё бозӣ кардестанд, бахлашкада хеле круглига партофтестанд. Сакшара бин. Димитровки област дай агар вақтат бошад шавад инкубаторро пурсед барои чӯҷаброрӣ. Иншоалло ҳаракат мекунем, мепурсем. Оп. Ҳам хеле гапо чақу гапо бародарони азиз. Дар кадом шаҳр ҳузур доред? Дар шаҳри Иву, Хитой. Бозори шабона мега. Боз як чизои интересный интересный буд амора метем шумода. Куҷо шид вай? Пеш ба ҳаст. Ҳаво гарм, где-то ҳозир 35 градус гарма шав. Ёш якташ 40 юан. 40 юан. Сеташ 100 юан мешава мега. Шортико. 50 сомон, 60 сомон ҳам хеле як шортико. Қариб нархи худамон як хел, лекин ино харида фурӯшанд. Ёра бинед. Ёра бинед. Барои соли нав. 天气收款10元。 Инҷа телефон, пелефон, духи ҳамон намудош ҳаст. Чоҳо. Инаи мотоцикла тамошо куненда, акай Одил бинад, ака зур мешуд. Инаи мотоциклча аз подшипник, велики списа аст ку ҳам хеле болт, гайка мондагӣ, болт, як турбача, пружина. Хулас аз ҳамхелӣ як мотоцикл сохтагӣ тамошо кунед, инҷа дута гайка. Сувенир. Аҷоибот да? Инаи мотоцикли калона бинен ака. Инаи сепи моторор, болтои калон калон. Инаи списара сахт мекарда ки болташ, гайкаш. Ина. Болои подшипникра сепа варид кардагия. Барои подарка. Париж, Франсия, инҷа буд Дубай. Хулас бо инҷа кадом кадом шаҳрҳо чӯшон ҳастанд инаи чархуфалак. Фаҳмо дар куҷо бошӣ набошӣ, дар паноҳи Худо бошӣ, раҳмат, саломат бошӣ бародар. Ай ҷои Калхозободури район. Аллоҳ нигаҳбонатон бошад, баракат дар зиндагӣ, муваффақият дар курот, иззат ва қадр дар муҳитҳои ба бозид. Раҳмат калон, саломат бошед. Бачаҳои танҳо раҳмат, ҳамчунин бира саломат бошед. Дастгирӣ карда бисед, Худо хоҳад барои шумо навигари нағз нағз тақдим мекунем. Касоне ки бо чизе дар кор бошад, дар WhatsApp нависед, Худо хоҳад аз даст омадагиша барои шумо расонда метиҳем, Худо хоҳад. Хеле гап. Аппарати мороженое метавонем бинед. Ҳозир имрӯза не. Имрӯза да не. Ҳозир акун шавда ҳеч нест дар инҷа. Не, витрина шо зуран, лекин акун сезони ино гузашта растанд. Не, шамол метам хеле қапида месен. Заряд хатиди, заряд Type-C, Android. Простойшам аст, Type-C шам. Хеле. Hello? Money? Ончи? Хулас ба фикрам 12 юан гуфтеста. Хеле. 17-18 сомон. 17 сомон да. Хеле. Беҳад одам бисёр меояд бегонӣ. Тамошо кунем, ҳама шаб рӯзона кор мекунад, шабона бозор тамошо меброяд. Гостиницаҳошон ҳар хеланд, 100 сомон, 150 сомон, шароитошон нағзанд. Бемалол зиндагӣ кардан мегирем, Худо хоҳад. Игрушко. Вай ай тарафи дигар давлатҳо бисёр омадагӣ. Африка. Вай он бор бисёр мебаранд. Ина шнурои телефон. Як қопча. Акун, бардони азиз, ин просто барои халқи юра нишон додан. Мисол, массажникора бинед. Ина касоне ки ба чихе массажи дар кор боша, ҳамон намудаш ҳаст. Ака, ай Хитой гап зада метавонӣ? Акун омадагӣ монда ҳафта шиста, якта калимоша нав ёд гирифтем, лекин перевод чӣ қати кор кардастем, телефон қати. Ин сумкора бинем, қафошта экран дора. Ина барои кӯдакон нағз будааст. Ира биден, ҳамаш экран дора. Салому алейкум, ако, электромобил видео мекард, нағз мешуд, раҳмат. Саломат боша, ҳаракат мекунем. Брат, ту гап зан ягон чӣ ба забони хитоӣ, ягонташ кап савол те. Акун я се-чор калимашро ёд гирифтагем, мондагиш ҳамаш телефон қатӣ, ҳамин имора ишора қатӣ фаҳмонда метавонем. Ина боз бо ҷои меваҳо гашта омадем. Меваҳо селивай чия, ангур. Инҷа ина ҷои пасудаҳо. Hello, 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 money, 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 money. Ҳозир money мегӯ, телефон қатӣ нишон додам. 40 юан. Хуллас, 100 юанмон 150 сомон мешавад. Ҳамин чиз 40 юан. Ина пасудамона, ҳамин қампан мақсад мемонед, 40 юан, где-то 70-80 сомон. Агар 50 сомон мешид, 75 сомон мешавад, лекин ин 40 юан. Электромобило бисёра, дӯстони азиз, электромобило бисёра. Акун электроскутера гап назанем, шем намешава. Лав задагӣ ҳамаш, як қади рада мондагӣ. Ҳамхеле одамо беҳад бисёр. Так, ба пеш, брат, раҳмат, саломат бошед. Ака, суми хитой дорӣ? Дар бар дошта бошӣ, нишон те, шид, гап нест. Инаи 50 юан 75 сомони мо мешавад. Пули калон калоншон 150 сомони худмон мешавад. Инаиш 100 юан, ина 100 юан 150 сомони мо мешавад. Ҳозир ҳамина пул нишон кунам. Ина 100 юан, неш 50 юан 75 сомон ай. Пули калон калониш 100 юан айда, 100 доллартон 713 юан мешавад. Хеле ина касоне ки ба маълумот даркор бошад дар бораи юан пул, ина гап зада метем, иншоалло. Инҷа ина меҳмон омадагӣ, пӯшока гирифтесан, либоса. 25 юан будааст. Хуллас, инҷа пушти ҳамон магазино. Так, масъалаи документ чӣ хел дар Хитой? Масъалаи документ, виза мекунен як моҳа, бемалол омада гашта мегирен. Як симкарта мегирен, симкарта 150 сомон ай, 100 юан ай, 50 гигабайт, 5G, бемалол рафтан мегирад. Инҷа ина ахёлам гулои зинда, о, гулои зинда будааст, тамошо кунед. Инаи гула бинед, чӣ қадар аҷиб буд. 这种多少钱一本？那个和这个不是一个。Ҷудон бошед. Ана акун инҷа барои аквариум моҳичаҳо будааст бу. Ҷуда шуэ мега? И чанд сума мега? Акун забоном қа туғри намегира о? Ҳай? Ине моҳира бинед. Эксклюзивный моҳи. Так, мақсади хито рафтан чи ай? Ай як тамоша кардам омадем. Квартира чанд сума бародар? Салому алейкум апи. Квартира ҳар хел 100 юан аст, 70 юан. Мақсад 150 сомон, 200 сомон, 80 сомон, 75 сомон. Вобаста шароити баш нигоҳ карда. Аммо ҳозир 75 сомонш ба истодагимон. Дукас 150 юан. 75 75 юан истодагимон. Шароиташон зор беҳтар. Ягон компютер, телевизор, телевизор, душ пуш ҳамаш қоида ба дараҷаи олӣ тоза. Инаи барои аквариум ҳамашон барои аквариум. Салому алейкум ба пеш нарх наворода aytib chiqing. Endi har bittasini narxini so'rab chiqsak ancha vaqt ketib qoladi. Ha, qo'ldan kelgancha bitta hamtasini ko'rsatib o'tamiz. Ин ҳами кеп бардон азиз, ҳами кепкора ба Тоҷикистон барем мешава ёки намешава? Чӣ савол ҳаст шумода? Ку як комментарияда бинависен. Душанбеда бисёр лекин хеле кепко. Лекин тарафҳои ҳамун Қурғанда, Колхозобода ҳамин чизо нест. Душанбеда пеши Саховатда ҳамин чизоро пӯшида заноко савдо мекунанд. Ҳамин чиз Колхозобод, Қурғанда нест. Ку ҳаст ё нест, намедонед ҳамин чизоро. Ака он калта киласа? Бале, калта килас барои акваринай. Калта килас барои аквариум буд. Халид. Ҳозир дар ин ҷо тамошо кунед, ҳама пӯшокаи ҳамин беруна. Агар бозори худмо мешид, фақат пӯшокаи барои мактаб. Кирта сфет, бурук, кофтичка, юбка, кирта сфет, костюм бурук, ҳамаш ҳам хеле. Ина. Ё акун ба охиро мактаб ба рафтан ба кирта сфет намепӯшанд. Ҳамин пӯшокаи кӯчаги хати рафтан мегиранд. Игрушкаҳо. Ине бародарони тарафи Африко хафа нашавам гуфта, хеле кукулам бароварда мондагӣ. Мақсад ҳама кукулаи зард, сафед нашавам гуфта, и хелеам кукула баровардагӣ. Hello? Мани? Вай телефон ба нигоҳ кард. Нархаша нагуфт неки. Ин подушка барои самолёт ба рафтан. Хулос ҳам хеле гап хабаро дӯстони азиз. 1 соат 43 қариб 43 минут. Ҳай видеоро интизор бошед, аз даст омодагиша барои шумо тақдим карда мерем. Видеода лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Худо хоҳад контентҳои нағзро барои шумо тақдим мекунем. Телефонам зарядаш кам мондагӣ, эфирра ба анҷом мерасонем. Хулос дӯстони азиз, дастгирӣ фақат дастгирӣ карда бесен. Видеои нағз барои шумо тақдим карда бесен. Саломат бошед, шумо барори кор. Ягон хизмат шид, марҳамат дар WhatsApp нависен. Иншоалло ягон чи даркор шид, равон мекунем, насиб карда бошад. Саломат бошед дӯстони азиз. 水就尝鲜点的。